ин мардум навбат мепоянд шуморашон хеле зиёд аст ҳама интизор аст борон меборад ваз дар маркази муҳоҷирати растов ду ҳафтаи ахир ҳамин аст навбатпоиҳо на танҳо дар дохили бино балки дар берун ҳам зиёд аст баъзеҳо чанд ҳафта шуд ки интизоранд ва мардум торафт бештар мешавад баъзеҳо се чор рӯз дигарҳо даҳ рӯз ҳуҷҷат гирифта наметавонанд одамони нав меоянд ҳамин гуна шабу рӯз ҷамъ мешаванд навбат кам намешавад дар як рӯз фақат пао то са0 нафар патент гирифта метавонанду тамом مظفر میگوید که سرعتی کوری مرکزی مهاجرتی راستوف خیلی سست شده است. یک مردی دیگری ا میگوید سه روز انتظار شده فقط توانیست که برای پتنتی کوری عزیز است. اکنون یک ماه است که برای گرفتن خودی پتنت منتظر مانده است. من وقتی نوبد گرفتم 3826 شدم بودم. بعدی من هم آدم بسیار بود. وقتی نوبدی من رسید نگاهان آن را بیکار کردم. аз нав навбат гирифтем ин дафъа 5сдум шудам дар маркази сахарова ҳам айнан ҳамин ҳолат аст дар саҳифаҳои телеграм навори мардуми зиёд нашр мешавад вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд ки ин наворҳои ду ҳафта пеш аст вале муҳоҷирон мегӯянд ваз дар сахарова дигар нашудааст تاجیکستان نوبت خیلی کلون است. اساساً شهروندانی تاجیکستان و اوزبیکستان استادند. پیشتر کار زود انجام می شود. مثلا مثلاً ساعت های هفت نیم هشت می در ودی و نه نیم کار بود کردم می برم ودی. همگی یک نیم ساعت در کار بود. حالا ساعتی هشت می درایی بعدی پیشین بیرون می شوی. باختیار از اوزبکستان است و او می گوید که با سبب نوبت پوی سری وقت پتانت گرفتند نمی توانند غیر قانونی اعلان و طرفی روسیه خراج می شوند. در بیرون پلیس قپیده میبرد برد می گوید حجت نداری یگان گپ را قبول نمی کند بردن می گیرد. اگر پتن نداری غیر قانونی هستی همه جا مهاجران را بازداشت می کنند دو سه ماه در مرکزهای دیپرتسیانی نگه می دارند. дар вазорати корҳои дохилии русия гуфтанд ки афзоиши шумори муҳоҷирон як хусусияти мавсимӣ дорад чун баҳор шумори корҷӯён зиёд мешавад вале ҳомии ҳуқуқ валентина чупик инро беасос номид ӯ мегӯяд аз ин роҳ фишорро болои муҳоҷирон бештар мекунандка шумори муҳоҷирон зиёд нашудааст дуруғ мегӯянд онҳо шумори даричаҳои қабулкунандаро кам кардаанд чаро мехоҳанд нишон диҳанд ки гӯё мавҷи муҳоҷирон зиёд асту бо онҳо муборизаи беамон мебаранд ин барои телевизионҳои марказӣ карда мешавад то ки муҳоҷиронро як анбӯҳи хатарноке намоиш дода саҳнаҳои латукубу боздошти онҳоро нишон дода бигӯянд ки кори хубе мекунанд чупик гуфт баъди ҳамла ба крокус фишор болои муҳоҷирон зиёд шуд ва ҳар рӯз танҳо ба ӯ беш аз ҳазор нафар муроҷиат мекунад бисёриҳо аз боздошту ихроҷи ғайриқонунӣ шикоят мекунанд